умарали Қувватов ки дар собиқ аз шарикони тиҷорӣ яке аз домодҳои раис ҷумҳури Тоҷикистон дар ширкатҳои Фароз ва Тоҷирон буд ки ин ширкатҳо содиркунандаи аслии фурӯши маводи сӯхтӣ дар Тоҷикистон аст. Номбурда пас аз 13 соли хизмат дар ин ширкатҳо бо афзоиши фишору таҳдид ва бозпасгирии ҳамаи он аз сӯи хоҷагонаш Тоҷикистонро тарк намуда, ҷиҳати иҷоди адолати иҷтимоӣ ва болобарии рӯҳияи озодихоҳию ҳуввияти миллӣ миёни мардуми кишвар дар пайи ташкили созмони мухолифи сиёсии давлати Тоҷикистон ба номи Гурӯҳи 24 шуда вориди саҳнаи сиёсӣ шуд. Вай 2 сол пеш дар шаҳри Москав иқомат дошт ки рӯзи 23 декабри ҳамон сол ҳангоми сафараш дар шаҳри Дубай бо дархости мақомоти Тоҷикистон дастгир ва то ҳанӯз дар боздошт мебошад. Расонаҳои хабарӣ оиди ҳукми истеъдоди Умарали Қувватов ба Тоҷикистон аз сӯи мақомоти Имороти Муттаҳидаи Араб иттилооти зиддунақиз пахш намуданд. пиромони ин мавзӯъ ва аҳволи оилаи вай талош намудем то бо Қумри Ҳафизова ҳамсари Қувватов гуфтугӯе дошта бошем. зеро дар давоми солҳои сипаришуда миёни мардуми кишвар овозаҳо паҳн гардааст ки гӯё ҳамсару фарзандони Умарали Қувватов дар хориҷ бо каруфар зиндагӣ доранд. ҷиҳати баррасии мавзӯъ ва бозгӯи аслии воқеаи зиндагии зану фарзандони раҳбари созмони мухолифи Гурӯҳи 24 мусоҳибаеро анҷом додем ки пешкаши бинандагон менамоем то худ бубинанду қазоват намоянд. чунончи дар урфият мегӯянд, шунидан кай буд монанди дидан. Нахустпурсии шумо аз Қумри Ҳафизова ҳамсари Умарали Қувватов ин буд ки чӣ муддат аст ки шумо дар шаҳри Москав ба сар мебаред? ма дуюм сол аз соли 2012 моҳи июн баромадагӣ ҳастам аз Тоҷикистон. дуюм сол аст ки дар аз шавҳарам ба корҳои сиёсӣ даст задан аз Тоҷикистон маҷбур шудем баромадем. фишорҳои баланд буд аз тарафи ширкати Фароз. дар робита то чӣ андоза ҳақиқат доштани хабарҳое ки шахсони номаълум тавассути телефон занг зада ба онҳо таҳдид мекунанд хонуми Ҳафизова изҳор дошт? бале, аз тариқи фейсбук ба тариқи телефонҳо чандин боро занг мезананд ки шавҳартамо мебиёрем ва ҳар як боре ки шавҳари ма баромад мекуна аз даруни зиндонам вай метия барои мардум интервю метия бисёр мешава ки мегӯянд ки мо мебиёремша пустиш мекунем мекушемша Тоҷикистон мебиёремша хелеш мекунем. зан фарзандоша гапҳои қабеҳ бисёр мегӯянд нисбати мо ки зану фарзандша хе мекунем. хай аку худованд худаш. дар суоли ин ки оё шумо дарак надоред ки шавҳаратон ба Имороти Муттаҳидаи Араб бо кадом мақсад ва барои вохӯрӣ бо кӣ рафта буд, чунин гуфт: не намедонам, шавҳари ма корҳои сиёсиша ягон бор ба ман намегуфта, намедонистам дар бораи корҳои сиёсиш. фақат гуфт ки 2 рӯза 3 рӯза мерам бармегардам, тамом. дар идомаи суҳбат Қумри Ҳафизова пиромони боздошт шудан ва маҳбас гардидани шавҳараш дар Аморати Араб аз суҳбати вакили мудофиаи арабии ӯ чунин гуфт: ман вақте ки Дубай рафтам, аму суди шавҳарам будак 7 апрел рафтам то 14 суди дуюмаш будак. адвокатша ма як бор аму адвокатурае ки шаҳрнома бастагӣ ҳастанд амуҷа рафта дидагӣ будам. гуфт ки ҳамаи қазияое ки аму надидам, ма ягон қоғазам намедонам. и ҳами пурсон шудам ки кадом гуноҳҳо қати шавҳари мара муттаҳам мекуна тарафи Тоҷикистон. гуфт ки қалобиқати аму ширкатое ки шавҳари ма дошта ки аз дасташ гирифтиянд, чӣ хеле дар урфият мегӯянд дуз соҳиби гова бастай, ҳамин хе кадагиянд шавҳари мара қалобиқати гунаҳгор кадесиянд ки то ҳозира аму ширкатое ки шавҳари ма сохтагӣ буд фаъолият дора, кор мекунанд. ҳамун коргарое ки шогирдое ки дар таи дасти шавҳари ма кор мекарданд то ҳозира ҳамво кор кадесиянд. ҳамаи медонанд ки шавҳари ма бегуноҳ аст, дасти холӣ аз Тоҷикистон баромадагӣ аст, ҳамаи ширкатҳоро споридагӣ аст. ба маҷбурш карданд гираин қати мешинонем та кӯдакота нест мекунем гуфта ҳамаиро айномуш баровард, маҷбур шид гирифт додак. ҳамуда гунаҳгор мекунанд. гуфт ҳамаи қазияш сиёсия. ҳамо адвокат қати вақте ки ма гап задам якум бор гуфтан истирдод мекунанд ша ҳукми мақомоти Дубай бировар. вақте ма пеши адвокат рафтам гуфт ки ҳамаи қазияи сиёсия, ягон қоғазое ки ҳамаи қоғазое ки аз тарафи Тоҷикистон ҳамо барои шавҳари ма равон мекунанд, ҳамаи ягон асос надора, ҳамаш
дурӯғ барпошидаги барое ки шавҳари ман 6 моҳ пеш аз тоҷикистон тарафи Москав баромада буд, рӯ ба сиёсат даст зада буд, дар телевизиони К+ чанд бор баромад кардагӣ буд. дар ӯ вақт барои чӣ нагуфтанд ки шавҳари ман иқадар пула дуздидагия? вақте ки 6 моҳ гузашт аз байн, баъди баромадош гуфтанд ки шавҳари ман дузди када баромадагия, ба қаллобӣ ба гунаҳгорш карданд. дар ҳамун замоне ки дар Дубай шавҳари маро дастгир карданд, ҳатто ҳамун замон да аввал ягон коғаз набуд бар зидди шавҳари ман. 40 рӯз дар ҳамун боздоштгоҳи Дубай қапида буданша, ягон коғаз набуд. фақат гуфта буданд ки ба дархости Интерпол аз Тоҷикистон ҳамира гуфтагиянд ки биқапин, қапидагиянша. баъди 40 рӯз ҳамаи аснодову документҳоро туғри карданд ки ҳами қадар гунаҳгорай гуфта. дар робита иттиҳомоти алайҳи Қувватов, бародари ӯ Анвар Қувватов низ далелу аснодиро иброз намуда гуфт: ягон гар аз фаҳмидани ма ва дидани ма ҳуҷҷатҳо қатъӣ ба пурспос кардани ма, ягон гарда ҳоҷи Умаралӣ қуш нест, чунки вақте ки ира дастгир карда буданд умуман ягон ҳуҷҷат набуд. сипас ҳуҷҷатҳои қалбакиро бироварданд ва ҳар яки ӯро ман медонам ки кадомаш чия, гӯё ки афғона маҳкам кардагия. бародаро, ӯ афғон арза наисонда наметавонад, чунки ӯ афғона ман медонам. ӯ афғон аз хидди ма ва ширкат $136,000 қарздор буд ва ӯ афғон гирехта рафта буд. ҳо ҳақиқатанда ӯ афғон дар дасти ма 2 рӯз истода буд. не ки бандию маҳкам буд, дар дасти ма буд, чунки ман аз пасш мегаштам, мебудам ки пули ширката баргардон. аммо ӯ афғон гирехта рафт, номаълум ӯ ба Америка рафт ё ба куҷо рафтак, ӯ афғон номаълума ва ӯ афғон арзан наисонда наметавонад қалбакия. ин як. дуюм чизе ки мегӯянд ки гӯё ки ҳоҷи Умаралӣ аз ширкат пул дуздӣ кардааст. дар ин масъала гунаҳгор умуман дигар одамай, ин Гадои Шарофиддине. Гадои Шарофиддине ки аз ширкати Голтутранс намедонам чанд қад пул ба хидмот ё чӣ кард, аммо баъд маълум шуд ки 15-16 мошини бензовози контейнеровози нав гирифтагия, аммо ира дар гардани ҳоҷи Умаралӣ зеста. чӣ ба хиди Гадои Шарофиддинро намекунад? вақте ки ҷош маълума ӯ дар Франсия, чӣ ба одами бегуноҳро маҳкам мекунад? ҳамин хел тамом ҳуҷҷатҳое ки кардагиянд, ягон тамон дуруст нест. афғоне ки мегӯянд ки афғоное ки қатъимон кор мекарданд, аз Хитой бор мегузарондем, ҳама афғонҳоро ман мешиносам ва то ҳозир мо бо ӯ суҳбат мекунам. ҳар якту қасам мехӯрад ки ака, ман ҳозир дар Душанбе нестам, ман дар якташ Америкада, якташ дар Германия, айҷо занг мезанад ки чӣ қасаме метӣ битем, мо арза наисондагӣ нестем, аз номи мо наисондагиям, ки мо ҳамҷоро тарк кардем, биромадем, мо дигар кор накардем бо ҳамроҳии тоҷирон ва Фароз. ҳамаи ин қалбакия ин ҳуҷҷатҳо то худи як занак аз Хитой, Света гуфтани ном дора, ман Хитой рафтадам, Света рандидам, ман бо ӯ ҳамсуҳбат шидам. Света мегӯяд ки ман ягон чӣ наисондагӣ нестам, ҳоҷи Умаралӣ аз ман қарздор неста. аммо якум ҳуҷҷатшон наисонданд ки гӯё аз Хитой қарз дора ва аз Америкаҳо. худи ҳама одам рад кард ки не. аммо дуюм бор Светаро ба Тоҷикистон фаҳрод карданд, бо чӣ газон карданд, коғаз наисонданд, чӣ аснод карданд намедонам. ман медонам ки ҳамаи қалбакия. масъалаи кори Голтутранс тоҷирон қатъӣ ин соли 2000 буд, 1999 2000 буд, вақте ки мо қайд додармон якум ҳуҷҷатҳоро гузарондем. 10 мошини зил буд, газовоз, 29 вагоне ки аз химзавод гирифта шуда буданд ва 5-6 заправка буд барои гази моеро савдо карданаш. дар ӯ ҳолат бисёр ҷанҷоло бо Раҳматшоев Тоҷиддин буд. сипас раҳмати ҳоҷи Шариф, ин падари соҳибу Зоирай ва бобои соҳибу Шамсулло мешавад, падари соҳибу Маҳмадулло. мо ба он нафар шинос будем, раҳмати қатъӣ. ҳамон нафар кӯмаки бисёр дод, яъне ҳамин ҷангу ҷанҷол дар ҳақиқат шавад. вай кард ки ин чиз моликияти моа, қад Тоҷиддин дигар даъво накард. баъд сипас гуфт ки дар Тоҷикистон мақсад мада наздиктар боша ки ман нигоҳ битон бикунам, чунки баъди ҷангҳо буданд, ҳамон кас ғам нататонад, шумо ҳақиқатан да кор мекунед, бачаҳои ёшен гуфта гапзанон кард ва ҳамин мошиноро мо гирифта ба Қурғонтепа бурда будем. он вақто соҳибу Шамсулло, худо дурӯғгӯ накунад, ё баъди синфи 10 буд, бачаи ёш буд
ки ура худи акай маҳмадло предлагат кард ки бачаи мара кор да бигирин қатитон. соли 2000 то 2003 ра ма қатишон кор карда будум. кор кардум, заправка гирифта будум, газ мегирифтем, меовардем, савдо мекардем. соли 2003 ба ҳар гуна сабабҳо ман ай кор буромадум ва ба Россия омадум кор кунӣ. Ай 2003 то 2007 2003 ра аввалаш, 2007 охираш ман дар Россия Москвада кор кардум. Сипас гаста ба Тоҷикистон рафтум. Рафтам пас фаҳмидум ки соҳибу Шамсулло домоди президент шудай ва чӣ тавре ки додаро мегу бо кадом ҳуҷҷатсозӣ қатӣ чӣ хеле ки шартномавӣ қатӣ бо соҳибу Шамсулло 50 ба 50 ширкат бояд кор мекард. як сол ду сол пас ин ширкат бод тағйир ёфт, номаш Фарроз шид, аммо дар даруни ин ширкат Голтур Транс ва ҳоказо бисёр ширкатҳои дига шиданд. Ай 2000 сол гӯё ки Ғуломов Файзулло генеральный директора ҳуҷҷатӣ ин тавои ба фикрам соҳиби Шамсулло мешава, аммо ба чӣ қасам метавонем битен ай 2000 сол ма кор кардам, соли гузашта буромадам 2012 ма ай кор буромадам, ма Ғуломов гуфтани одама дар рӯи дидагӣ нестам. барои исботуш як тане ма 100 ҳуҷҷат метавонам нишон диҳам ки дар ӯҷа Ғуломов нависондаган, аммо ягон имзои ӯ нестай. дар ӯ имзои главни бухгалтера, дар ӯ имзои Азамат Акбарович буд, дар ӯ имзои Ҳоҷӣ Умар астай, дар чӣ имзое мегӯем бихоҳем ҳаст, аммо имзои одам нест, чунки ӯ одама ҳеҷ кас наед, ӯ подставной одам аст. чӣ хеле ки ҳозир мегӯяд ки Ҳоҷӣ Умар коригари мо набуд, ин хел буд, не, худи ин одам коригари ҳамн ширкат нест, худи ҳамин одама ширкат дидагӣ нест. оиди мавриди охирин тамоси Умаралӣ ва мавзӯи суҳбати вай хонаводааш чунин баён намуд. ҳамин рӯз худаш пеш аз омадани шумо занг зада буд, гап зада буд, аз аҳволи кӯдакош пурсон шид, бисёртар аз аҳволи халқ, аз мардум пурсон мешавад ки дар Тоҷикистон чӣ гапай, халқ мара чӣ мегӯяд, халқ медона ки ма бегуноҳ ҳастум, дуо кунанд мега дар ҳаққи ма. шавҳари ма худаш марди худотарс ки ҳастай, фақат мега ҳамеша дар ҳаққи ма дуои халқ басай, мара ба номи нек ёд кунанд басай. ма ҳеҷ вақт аз роҳи интихоб кардан пушаймонам нестам, ина мегардам, мега ба чӣ азобое ки мара метиянд ё ки чӣ ҳамая мида тоқат мекунам, мега аз ҳама чӣ маҳрум кардагианша ки аз озодӣ ягон хабар набиёяша, аз телефон азам не дастрас надора. мегӯм ку ду бора ки занг мезана, дар ҳамин муддати ду бор фақат мега гуруснанишинӣ эълон мекунам, ба мада телефон метиям, ба тамос мебироям. оиди саволе ки бархе аз расонаҳо хабареро паҳн намуданд ки гӯё ҳамсари Умаралӣ аз фишорҳои зиндагӣ хостааст худкушӣ намояд, Қумри Ҳафизова гуфт: мо худоро шукр ҳеҷ мушкили пулию молӣ надорем ва муҳтоҷи касе низ нестем. ҳам суҳбати мо дар идомаи матлаб илова намуд ки ма як зани худотарс ҳастум, ҳеҷ вақт ҳамаи ин рӯзои вазнине ки ба сари ма омадагӣ ҳастад, бисёр рӯзои сахт аст, сангин аст. бисёри нафароне буданд ки наздикони шавҳари ма ки ҳамаш рафтуо доштанд, аз тарс бошад ё ки аз фишор бошад рӯ гардонданд. ба ин хотир рӯзои вазнин аст, не ки шукри фарзандон мекунам. баъзе вақтҳо мешавад, ами хеле вақтҳо боз Умаралӣ занг мезана, мега чие ки дар қисмати одамизод боша ҳамура мебинем. ма бисёр хушбахт ҳастам ки аз ин хел марди бузург рӯз то рӯз ма қадри шавҳар, ма нисбати шавҳарам бисёртар ба қадри шавҳарам мерасам ки ин қадар марди нотарс, ин қадар марди бузург насиби ма будай, ҳамсафари ма будай дар зиндагӣ. ма аз ин хел мард 5 фарзанд дорам. бо ҳамаями да дили ма гарм мешавад дар зиндагӣ. албатта умед дорам ки шавҳари ма бегуноҳ аст. то охира ма мегӯм дар ҳама ҷо ки шавҳари ма гунаҳгор нест, нони ҳалол овардагӣ аст аз дари ма. марди ҳалолхӯр буд, ҳалолкор буд. ба ин хотир ма ҳеҷ вақт ноумедам нестам. ёдовара мешавем Умарали Қувватов соҳиби 5 фарзанд бо номҳои Оишаи 12 сола, Абубакри 9 сола, Оминаи 7 сола, Усмони 4 сола ва Фаризаи 2 сола мебошад ки 3 нафари он мактаб намехонанд. лаҳзаи вориди дунёи кӯдакии онҳо шуда ҷӯёи андешаҳояшон шудем.
من میخوام که مکتب بخونم. 2 سال شده که من مکتب نمیخونم. میخوام که تاجیکستان برم. مامانشون قطعی اولادم یاد کردم. میخوام که اوتام ببینم. اوتام همه خواهرام خیال میکنن که اوتای ما در کره. انا دادر ما وسونچه کاروس پرجام میکنه و میگه که سنی اوچه میگه که اوچه ما از هممون چمچق میکنم پیش اوتا میره میپریم. فریزه خواهری ما هر صورت اوتا میگیره. میخزانه میگه با خی قطیم گاب زگیره میکنه. میگه قطیش خوب میکنه و چکش میکنه. میگه چی با تگه گاب نمیزنه قطیم گیره میکنه. قطیش خوب میکنه. من میخوام که اوتای ما ای همه اوتا دخشرا. اوتای ما ای همه اوتا دا مهربانه. اوتای ما ای همه اوتای زیبا و خوشرو و مهربانه. انا عثمانچی که ما خیلی همه خواهرای دادرای من نمیدونن که اوتام در ترمای خال میکنن که اوتام در کره. کسی زنگ بزنه خیال میکنیم که اوتام در کره. ما بابا ما یاد کردم. ماما ما یاد کردم. اوتام یاد کردم. من اوتام میگفته که تو خواهر می تو چه می تو ماما می تاپا می. من میفرم که همه بچه ها قطعی اوتاشون باشه. اوتا چه نام داره؟ اوتام عمر. خب تو چی داری اون؟ نامم عثمان. عثمان جان وایو چیه؟ وایو در پیشت وایو چیه؟ اینه؟ او قطع؟ پر. چکار میکنی پر رو؟ ما پیش اوتا میره. پیش اوتا میره؟ میگیرم سا. از جا میگیری شا؟ من خیلی غیر میکنم و میگیرم. من میتونم گرفته. قمر حفیظه گفت او و اطرافیان شوهرش بر این باورند که بیگناهی عمر علی قوتوف ثابت خواهند نمود و در این راه به تمام سازمان‌های دفاع از حقوق بشر مراجعه نمودند و از کمک و دستگیری آنها مطمئن میباشند. آنها امیدوارند که عمر علی قوتوف آزاد خواهد شد.